Телефони 990 сум буд, 790 сум шудага, бачо. Каса дар кора Екатеринбург ҳой бига. 790 сум. Ай канали Самбои ТВ Екатеринбург бигем, бо ба фикрам арзонтар мешавад. Чӣ хел буда? А? 100%. Арзон а? Арзон. Я бача. Телефони арзон. Боласизmi o'ngaysiz? Bitta oling, арзон ку. Марамат, бародарони азиз, телефонои арзон касе дар кор боша, 790 сум хона раҳкӣ бошин, марамат падарка. Дар моҳи шарифи Рамазон ай 990 сум 790 сумш кам. Касе дар кор боша, ҳой бига, ина супер батарея дора, 990 сум 890 сумш ка. Иша 100 сум арзон ка. Ёша 200 сум арзон ка. Гап занин, яъне номерша мемонам дар поён, зангш бизанем, бача, бачаи тоҷикай. Тоҷики, а? Дар салон Билайн кор мекунад, шерна Сафарбой. Саломат бош. Ай раҳмат, ки дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон бо камтар арзон мекунем ҳамин чизоро. Ташаккури зиёд, родной. Номерота дар поён мемонем. Любой номер на телефон ҳаст. Телефонҳои дастӣ гуфти гапо. Чор масшканак мегем, чӣ мегем?